کشورمان эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳурии тоҷикистон дар суханронии табрикотии худ ба муносибати иди қурбон аз мардуми кишвар даъват кард ки аз исрофкорӣ ва худнамоишкунӣ парҳез карда ба ҷои он ба корҳои хайру савоб даст бизананд ва ба ниёзмандон кӯмак кунанд. хабар медиҳад дафтари матбуоти раис ҷумҳур. боварӣ дорам ки дар рӯзҳои таҷлили иди қурбон анъанаи пуштибонии ҳамдигар, таҳаммулпазирӣ, саховатмандӣ, ҳамватанони мо ба ҷои харҷҳои беҳуда корҳои хайру савобро анҷом медиҳанд, ба ниёзмандону ятимону маъюбон, оилаҳои камтаъмин ва ободонии ватан мусоидат мекунанд, гуфт ӯ. баъзе фаҳму баъзе дарки нодуруст дар байни қобили зикр аст ки дар остонаи идҳои исломӣ чанд сол боз эмомалӣ раҳмон ба худдорӣ аз исрофкорӣ ва худнамоишкунӣ даъват мекунад, дар ҳоле ки режим ҷашнҳои ғайриисломӣ аз қабили Наврӯз, Сада, Меҳругон ва ҷашнҳои Каду, Харбуза, Асал ва ғайраро дар миқёси калон ҷашн мегирад. илова бар ин, ҳар як сафари сарони давлатҳои хориҷӣ бо исрофкориҳои бузург ва худнамоишкунӣ ҳамроҳӣ мекунад. масалан, дар ҷараёни сафари охирини раис ҷумҳури Русия Путин ба Тоҷикистон, шабакаҳои телевизионии маҳаллӣ фаровонӣ ва гуногунии таомҳо, меваю нӯшокиҳоро намоиш доданд.